Ҳар касе расонаҳои хабарии расмии давлатӣ, радиои Озодиро тӯли як соли охир пайгирӣ карда бошад, ба хубӣ дарк мекунад. Албатта ки ҳукумати Тоҷикистон бо тамоми иқтидораш худро ба як абзори таблиғотӣ алайҳи Бадахшон ва мардумаш табдил додааст ва дар хатти пеши ин муҳориба Кумитаи давлатии амнияти миллӣ бо раҳбараш қарор дорад. Ҳамзамон бо ин ҳар ҳафта гузориш аз халъи силоҳ ба миқдори калон мунташир мешуд. Агар касе ин оморро ҷамъ мекард, бо ин миқдор аслиҳа лашкари Чинро мешуд мусаллаҳ кард. Ин таблиғ то ба ҷое расид, ки ҳатто Раҳмонов дар Хоруғ айнан ҳамон гапҳоеро зад, ки фабрикаи ҷавоби Ятимов онро дар ҳар шарҳи худ дар шабакаҳо менависанд. Яъне мошини таблиғотии ғайриҳирфаии Ятимов ба дараҷае ба мақомот таъсир расон шудааст, ки раҳбари давлат аз суханони кӯчабозорӣ истифода карда, як қавмро ба шеваи ниҳоят дағал таҳқир кард. Аз ҳамин хотир имрӯз Ятимов мехоҳад ин афсонаҳои бофтаи худро ба ҳар роҳе набошад собит созад. Ин ҳодиса аллакай ба вуқӯъ пайваст. Манзурам он доғе ки бо таҳқири рӯйрост ин мардум аз тарафи Раҳмонов ва чӣ аз гузоришҳои мақомоти амниятӣ ба дили мардум ва махсусан ҷавонон ҷой доданд, хеле солҳоро мехоҳад, ки аз хотири мардум зудуда шавад. Аз ин саркардагон ном намебаранд ва нахоҳанд бурд то боздошт ё безарар карданашон. Соли 2012 низ ҳанӯз ки генерал Назарзода зинда буд, дар таърихи 9 апрел аллакай ин саркардагон дар пайгарди Интерпол қарор доштанд. Яъне он вақт аллакай генерал Назаров маҳкум ба қатл шуда буд ва тибқи нақшаашон ин саркардагон бояд ба Афғонистон мегурехтанд, вале нақшаашон пурра амалӣ нашуд. Бадтар нисбати Ҳоҷиалӣ чунон моҳирона роҳи гурезашро тарҳрезӣ карданд, ки рост ба дасташон расид. Гумон мекунам, Ятимову Бузмақов як чунин нақшаеро дар Бадахшон пиёда карданд. Бале, аз ҳеҷ кас пӯшида нест, ки ин ҳукумат ҳамеша аз бозигарони асосии интиқоли маводи мухаддир аст ва буд. Агар дар ибтидо дар вақти Саидамир Зуҳуров кормандони кумита нақшаи конвои маводи мухаддирро бозӣ мекарданд, бо ба сари қудрат омадани Ятимову Кумов ва Зорро Иззатулло ин бозор куллан инҳисор шуд ва он ҷавонони бадахшониеро, ки бо ин мавод боздошт карда буданд, худ натиҷаи подставаи ба ном подставаи мақомоти амниятӣ буд. Шикоф, ки дар байни тамоми манотиқи Тоҷикистон вуҷуд дошт, ки дар ибтидои солҳои 90 ин асри гузашта шоҳидаш будем. Дар ин 26 сол мо бояд ин шикофро таъмир мекардем, вале ҳукумати имрӯза тамоми саъяшро ба он равон кардааст, ки ин миллат аслан ташаккул наёбад. Дигар ин ки бетарафии дигар манотиқ мутаассифона боиси парокандатар шудани бе ин ҳам миллати пароканда мешавад. Хеле мутаассифам.